Салом алейкум ҳамдиёрони азиз, 1 октябри соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар ноҳияи Дӯстӣ, дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, деҳаи Наврӯз, дар корхонаи истеҳсоли биогумуси додаракамон Ҷавҳорjon, салом алейкум, хуш омадед ба гурӯҳи ҳангури мо. Шумо ҳам ака хуш омадед. Коргари ҳамҷои, номатон чи ака? ҳоҷи Мумин. ҳоҷи Мумин хуш омадед. Ака шумо хонатонда будем, лимонхона доштед, раҳмат шумо ба ака. Ҷавҳорjon, ака ҳоҷи Мумин, шумо ман ҳам мебинам як корхонаи ниҳоят калони истеҳсоли биогумус доред. Ин намедонам, ин як 50 сотиқ бошад ми инҷа? 50 сотиқ мебу? Чанд сотиқ? 15 сотиқ ба фикр омаида? Не, зиёдтар аст. Зиёд аст, 15 сотиқ зиёд аст. Ҷавҳорjon, чанд сол шуд биогумуса истеҳсолаша машғул ҳастед шумо? Тақрибан 4 сол зиёдтарак шудеса. 4 сол шуд ки биогумус мекунед? Соли 2019 уса. биогумус чӣ хусусият дорад, ҷураҷон? биогумус бисёр хусусиятҳои зиёд дорад. Баланд гапдан. Кам нест ва чанд қайки гап занем бо камайда барои ки биогумус, барои ки соли чанд сол пеш мисол аввалаш сар кунем, агар муддати ҳамо асрои 4, 1, 2, 3 ҳамчун заминода дору дода намедоданд. Замино табиӣ буд, чизе ки мекоридан ё ғалла ё гандум ё чизеро мезадан, ҳамо дар замин савзидан табиӣ буд, яъне ҳамин чиз месавзед. Рафта дар охири 20 соли ахир дору, яъне химиката бисёр истифода бурдестиян. Замина аллакай фарсуда кардестиян, барое ки замин ҳамо химикат дар баданаш дору мухмонам истифода мебарем барои заминомон, лекин кам, аллакай кам кардестиян. Ана биогумуса вақте истифода мебарем, оҳиста доруро нобуд карда мешавад. Якбора нобуд карда намешавад, лекин оҳиста нобуд карда мешавад. Дору дар таркибаш намак дорад, намак замина шур мегардонад. 3 сол ҳосили зур метиҳад. Ҳамон заминода агар аҳамият диҳад, 3 сол ҳосили зур метиҳад. Баъд аз 3 сол ҳосили хамида рафтан мегирад. Ҳарчанд доруи бисёртар метиҳанд, лекин ҳосили хамида рафтан мегирад. Ин биогумус бошад, ҳамон иммунитети замина, маҳсулоти ҳамо табиӣ буданша, яъне чанд сол пеш худованд чӣ хеле офарида шудагии замин ба ҳамон ҳолат аллакай меорад. Ин зур мешавад. Барои ҳамин биогумуса ҳоли нав мо истифода бурдестем, ки одамо бисёр истифода бурдан буҷет намерасад, барое ки мо инро бепул дода наметавонем, барое ки маҳсулотро мехарем, коркард мекунем, коркардаш хеле вазнинай. Барои ҳамин оҳиста истифода бурдестем. Ҳамон сабаб ин зиёд кардестем. Иншоалло одамо агар харидан гиранд, яъне истифода бурдан гиранд, ҳарчанд 1 сотиқ заминам дошта бошанд, ҳамудам истифода бурдан гиранд, заминшон аллакай ба ҳолати табиӣ гаштан мегиранд. Дар муддати 10 соли оянда агар истифода бурда шавад, ҳамин замине ки дар 1 сотиқ 40 килограммай истифода бурдан гиранд, 10 сол баъд аллакай на дору дар кор, на биогумус дар кор. Ҳамин хел мезанад, дору ҳамон чизро ҳосила гирифта мегиранд. Дору химикат омӯхта шудаги ки ҳастанд, мисол ҳозир агар 2 килограмм дар 1 сотиқ битиҳанд, то мо шунидем то 15 килограмм медодиянд. Ҳамин 2 килограмм бошад, ҳамина 100 граммша мезананд, мисол ҳамон ҳосиле ки дар корай мегиранд. Дар баъзе заминҳо шунидем ки 15 килограмм барои шолию чизо, ҳамин бринҷо дору медодиянд химиявӣ. Ин хел чизоро ҳоли намефаҳмиданд. Ино бифаҳманд, аллакай ин ҳосилашон ки зур шид, аллакай химиката кам карда мегиранд. Ба ҳам барои халқ бисёр фоидаи калон дорад. Мо биогумуса сар карда будем, мисол 3 сол, аллакай мисол 4 сол зиёдтар мешавад. Усули русӣ, узбекӣ ҳамин хел кор карда меомадем. Табиӣ буда. Ана вақте ба қарибӣ ака Қиёмуддин гуфтан, компания USAID як нафар шахс омад, гуфтан ки аз Туркия меҳмон дорем, яъне устоди калон аст, стажи 40 сола дорад, барои мо дарс диҳад, тренинг гузаронад. Тренинга гузарондан акай Меҳмед номаш. Мо бисёр чизои нава ёд гирифтем ва зурда табиат бисёртар ҳамин биогумуса мекардем. Дар як сол мисол ҳамин қадар ҷо 120-130 тонн босил бигирем ва усули агар кардани бошем, соли ояндада то 300 тоннара мебарорем, насиб карда бошад. Гап занед, усулашро гап занед. Чӣ кор мекунед? Асосан камтар дар ин усуле ки мо аввал мекардем, мода осон буд додан, барои кирм озуқа додан, лекин кирм азоб мекашид. Ҳозир озуқа хӯрдани кирм тез шудагӣ, осон шудагӣ, тез мехӯрад, лекин кори мо қиин шудагӣ. Лекин як чиз плюса дорад, як чиз минуса дорад. Чӣ кор мекунед? Гап занед кани. Инҷа порро ҷамъ мекунем, як сулой алаф, як сулой порро. Як сулой алаф, як сулой порро. Дар болои ҳамон битон ё ки стяжка тунакаи оҳанӣ як чи кардан монда накор. Рози мо обаш наравад таги замин. Барои ҳамон нарафтанаш. Ба ёк мондагим тунакагӣ. Дар ҳамин як слой
алав як слой поруб рехта мебарем ва банша камтара кор карда ова рехта отала карда метиҳем дар Туркиё ба ёкои калон данхи калон 30-40 тоннао у давози мо буҷети мо намераса барои ҳами дар оянда насиб мекарда боша мекунем мода ҳами ози қиинтар порутон чанд вақт аст пору пору дар хонаи соҳибаш камрода 6 моҳ истодага 6 моҳ истодага 6 моҳ истодагӣ пору свежи намеша свежи намешавад свежи анаи усули турки хати мешавад свежи ҳам намешавад камтар бӯяш айбаданаш бояд равада яъне пору камтар истоданаш дар кислотнокӣ мегӯям ёки мешӯед мешӯем бара кислотнокӣ мегӯям агар пору свежа шӯед мешавад пору свежа не нашӯед фақат қоқ карда нами карда намешавад он намешавад як моҳ тайёр мешавад пору свежи як моҳ то тайёр мешавад ҳамон вақте ки як моҳ пас отала кардан мумкин ме ҳавая фақат қоқ кардан яъне ки дар даруни ҳамун зарф мекунед зарфи оҳанӣ дуруст ми гапи ман зарфи оҳанӣ мекунед кани як тақ кунед зарфатонро нишон диҳед ана зарф оҳан зарф мекунед инҷа замин ҳамун зарфда мепартоед хасро поруро обро мепартоем отала мекунед болои кир мерезед баробар бурда болои кирда мерезем слои 2-3 см як мошин шумо ин поруро мехаре ҳамаша мехарем як мошинаш чанд пул озӣ як мошин 1,5 сомон фақат пули пору бе мошин бемошин то хонатон чанд пул омода мерасад 500 сум 400 сум раҳкиро аст 200 сум дар поркирӣ як кам аз 200 сум 3 нафар бор мекунад ха кани акун рафтем шумо акун мисол мегирем отала кардед отала мекунем болои кирмо бурда мерезед рафтем болои кирмо нишон диҳед ҷои кирмоя кани гап занед мебиёред инаи усули пешинаи химон ҳамин ба қариби як кам вақт мо нарасид барои усули пешина ина ёкин сағал истодага усули пешина ин бинед ки қулуқ дорад як ҳафта 2 ҳафта меса баъд мехӯранд то 2 ҳафта усули турки чи отала ина мисол як рӯз додем аллакай дуюм рӯзда хурдам рӯша хурда мешава сеюм чорум рӯзда мубайноша мехӯра панҷум рӯзашда аллакай полни хурда мешавад яъне ки шумо да як ҳафта аллакай тайёр мекунед биогумусро як ҳафта нашида аллакай тайёр аст ҳамқа тез 3 сантиметр кани кирма ин кирма бинед ин кирмам кани кирма важ дорад кун ин кирмро як ҷо гирифтед шумо мо аз Ӯзбекистон овардагиам 4 сол пеш 4 сол пеш кирми лойхӯрак кирми лойхӯраки калифорнийский лойхӯраки американский калифорнийский барои чи калифорнийский мегӯянд дар штати Калифорния Америка ҳамин дорага кардагианда яъне равғани бисёртар аз назар ба кирми химона ҳам зиёдшавишон тухмонишон бисёртар мешаванд порӯи шумо чанд фоизашро мехӯраду чанд фоизашро ба шумо биогумус карда метиҳад як кам аз ним кам аз мешавад 50% автоматик нобуд мешавад автоматик 50%аш ҳоли тайёр нашудааст ин ҳоли тайёр кани як ҷои тайёршудагиша рафта нишон диҳед ҷавориҷон шумо ози мо нишон диҳед ки мана ҳаминҷода кирм хати биогумус шудагӣ биогумусаш тайёр шудагӣ ҳамин кирми ҳамин биогумус чӣ ҷудо мекунед як гап мезадед ё нишон медодед оталае ки нишон додем отала карда меорем мисол ҳамин рӯз рехтем асосан оталада бисёр оно мезанам отала рехтем мисол як сутка меистаку пагаш камтар оша ғавзтар мекунем баъд болош об мезанед болош об мезанем мисол саҳар як маротиба бегаҳ асосан бегаҳ мезанем як маротиба саҳар як маротиба бегаҳ мезанем баъд пагада аллакай вай буромада истодагӣ боло мебурояд ҳамин хела автоматик боло да истода кани нишон диҳед вале ҳамин ҷоя кирмашам гирифтани шумо нагирифтед чиқа мегиред кани гиред чиқа мегиред кирма одамо яшик мемонану азоб мекашанд чанд рӯзу не осонтар ина шохи кирмо астш кирмо омад боз ира мо барои чӣ кардан асосан оз гирифтанӣ набудем барои ҳамин тайёр кардагӣ нестем барои гирифтан камтар обша бастар кардем ки кирм дар рӯ меистада боз мо об бисёр додагӣ нестем барои кирма гирифтан барои ҳамин бо гиред кани нишон доданша нишон диҳед знае бо як об занем кирм болотар мебурад ҳамихе як 5 сантиметрша мегиреду анаҷа кирми асосӣ рафт кирми асосӣ омад агар ягон та мемонад ва ё патерия мешаванд ягон та монад патерия мешавад ҳеҷ гап не патерияш не ва меравад меморад худашон вақти нам карда қоқ кардан ёки элакда мемора нобуд мешавад яъне ки шумо кирма боло гирифтед тагаш аллакай биогумуси холи мо ина мебарад осон кардед коро ана оз нишон метавонед кани биогумуси ана биогумусе ки гирифтед
ҳаминҷода тунук мекунем. اینجا تنوگ میکنید برای چی Намиш греза гуфтада. نمیشه میپرونید خوشتر میکنید 40% мекунем. 40% نمیکنید 40% нами меша, аялак мезгарада 40% нами хатем. ولی الکش هم نشون میتیم Елекам нишон метиҳем ҳозир. آه Yine biyogumsi kokşit, çiftliğe kişi. 40% شو خودتون میفهمید ها ها انا این علاقه کرماشا گرفته دو تیار باید که اینا گرفته نماشه پروه ҳаминҷода чишаямса. خیلی رفتیم Ҳозир ҳам гирифтан бояд. چه میکنه Biyogumsa bir girip. بیوگمسا گرفته کرم نداره داخل کرماشا گرفتگی داره تا نیم تا لیکن این کرمی بودگیش میمورد ها Neyse ki. من یک تا دو تا کرم دارد این میرود این کرم این کرم پتره دا میرفته این کرم دیگه نگاه نمیکنه این کرم Ne. بعد این خیلی تنوگ میکنه برای نماش پریدن چند روز نم میپرد Seruzda. 3 روز نماش میپره 3 روز پس اینا گرفته الک میکنه از میرم الک میبینم بعد یک جوهر جان اینجا هم من رنگ پرنیک است اینو پرنیک будан می пешина кори мо фақат парник буд. چی میکردید Кучата месавзондем, ними кучата мефурӯхтем, мондагича ҳамин парникои хумонда истифода мебурдем. چی پامیدور بودین Помидор, бодринг. چی باز نمیکنید این Барои ки мо ин корро омӯхта шудем, ин кор барои мо осонтар шуд. این осانتر пули نقصر می Пулшам нақстар. پولش هم نقصر Фақат мардина кор мекардам, кай вақте кор мефор, агар мисол яке баъзе чизо ҳастанд, мисол типлисара бисёри одамон медонанд, ранги гудаки навтаволлудшудаги навозод бар ина. Як рӯз нигоҳ накардем, вай намешавад. خوش میشه Аз додем ҳамаи чиза. Ина мисол шароит надорем да, як ҳафта вақт надорем ки ҳамин кирро нигоҳ кунем да. Як ҳафта вақт надорем. Фақат ол зада бестен шид. در یک سال چند تا استحصال میکنید بیوگموس То 120 тоннаро истеҳсол تا мекардем. 120 тонна نرخش فروش رو چند پولی مونده شما Бо 2 сомони килограммш. 200 کیلوگرم هر رفتم بیوگموس تایرتون نشون تید همدوران عزیز من همجا همش پرنیک بوده است من ببینید من پرنیک بوده است بلوش محکم همه همین کنده جوی بیوگموس که دیگه همه همین بیوگموس جوار جان همه همین بیوگموس کرم بیوگموس ریختگی همین جو ها همش Инҷа кирми холира хишам андохта овардагем да. این بعد کرم ابولو گرفتید اینجا آوردید اكو بلوش خروج متید Ай болош ҳавор карда баъд ولی خروج داده دلکای не надодем. کنی یک کشت کرم ببینیم Ин оли кирмша бароварда оварда фридаги ҳаминҷода. یک بردار جوی سخت کرم دارشه ин ёр ага дам дурун намедорем вақте Не, пурра кирм. озиқа дасташинай. Anam kabide isto bachacığım. Yani ki kirim pora mekhuredu. Akhlati gavro bu kahu o tala kadam etiyet. Başıma poruyu tayyor kadam etiyet. Ha? Маҳсулот. Mahsulot kadam etiyet. Kani eleke çıkım ekünet. Nişon tiyet kani. Ha eleke şuma ho Osman baburu vardı. Барои қопча кардам. Barı. Қопча кардам. Fahmidim. Fahmidim. Şuma baroy elekardan bir sor çizi kulay kardet. Kuvvet-i svetiş nes mi xarida kuvvet-i sveti kadar kune? Қуввати свети ҳам мода свет бисёр вақт намешавад. Aparatış nes mi? Аппарат ҳаст як кама хинтара кунед ба аппарат. Ha in osontar mı? İyi osontar. Hay kani kune yak martiba. Yak martiba vay kune. Elak da bezet kane. Hay. İyi burakallo. Окей, тамом. Tamam. Akı kulu kaşı çıkıyor kune? Ина вақте ба даст нихе меҷафем, Ha. ба даст нихе меҷафем, Ha. мефаҳмем. Ина ҷафида ина поруи сахт, ин поруи нохӯрдашудагӣ. Aha. Нохӯрдашуда то ҳами ахира меса сахт места. Агар хӯрда мешидагӣ мешид, вақте ҷафиде. Aha. Ин мегзара илак. Молой меша мегзара. Молоим мешава мегзара. Агар нохӯрда боша, ӯ барое ки 9 моҳ баъзеш месода, биаракро 9 моҳ месад. 6 моҳ ками кам аймои судага, дар дуруни 6 моҳ агар ина нахӯрд, баъд аз инам намехӯрад. Як биарак телешмо дар чанд рӯз тайёр мешавад дар рӯзи пору ахлот партифтантон. Ҳамин як ғавсиш чанд қадар ғавсиш 30 сантиметр 40 сантиметр мешавад. Як биаграгам ба мегиред. Чанд қадар мешавад? 6 моҳ мегзарад, то 8 моҳ мегзарад. Як биаграга. Кам 6 моҳ меистад, ками кам. Боло Ягон те ки маҷбур ҳастед 6 моҳ. кирм хурда боло рафтан мегирад. Тагаш бегумуси тайёр. А. Ҳамин чанд сантиметр баланд мешавад баъд мегиред? Аз мо то 40 сантиметр. То 40 сантиметр баланд ки шуд мегиред. То ҳамичина мо то 30-40 сантиметр шуд гирифтан мегиртем. То ҳамичина. Бози ки акай медра омад рафт, ҳамин сол ҳамин рӯз саркардагӣ мо ака имсолаша ҳамин 40 сантиметр мегирем. Соли ояндаша насиб кар боша то 81 метр бардошта неҳастем. ният аст. Биар як тара. Илоҷиш ҳаста. ҳозир шумо чанд тона тайёр доред? Ҳозир як 20 тонна зиёдтар. Биед нишон тед. Ҳамин ҳа?
линчода гирифтагӣ اینجا 12 تن 12 تن 8 9 تنش در بیرون ایده موندگی اینا ҳамка линчода гирифтагӣ لینچودا کردم موندگی ин халтуотун чанд килогӣ 40 کیلوگرم 42 کیلوگرم داره در حساب 40 کیلو داده میشه 42 کیلوگرم برای چی میکنیم مثال ما یکی بعضا وقت میشه که تیار میکنیم برای یک آدم میگه یک ماه پس در کورس زالوگ میپرتن مثلا تیار کرده میشه بعد یک ماه یا دو ماه سه ماه پس میبرن پیش که پارت نمیمونن بعضی آدما ما همین پولش پارت 5 ماه پس میگیریم ما آوانس بگی نیم پول میگه تیار کرده میپرتیم 42 کیلو کشید مثال 5 ماه بگذره نیم کیلوگرم تا 1 کیلوگرم کم میشه الان که 40 کیلوگرم хушк мешад яъне ки сабук мешад هرچند که سلافان داره در درونش این هم سلافان نداره هم خوبچه داره برای نمیش نپرده سلافان کردم موندگی همون خیلی باشه تو 1 کیلوگرم هم نابود میشه ما کردیم دیدیم офарин ба шумо ҷураҷони ман ҷавориҷон ту бача чанд солаи 22 سال 22 сола ин хел аллакай ин қадар ту корро карда истоди худо хоҳад ҳама баракат меёбӣ замини тоҷикистона мо бояд ки эҳё кунем замина бояд ки тоза кунем замина зинда кунем аз ҳама химикатҳо ҳарчанд химикат ҳам дар кор аст бевай намешад лекин бо замино агар биогумусҳои шумо тайёр мекардага партоем замини мо ба мо раҳмат мегӯяд дуруст هر یک نفر اگر کیرما استفاده تیار کنه در خونش بو کمه برای که زمینای ما همون قدر باز زیاده زمینا خیمیکات طلب شده موندگیان ما همیشه باید ایامی چی زیاد کنیم ده بیوگوموس وقتی بیوگوموس زیاد کردیم حتی او کمتر در کار میشه تو رفته نمیقپد تو رفته یک بار نمیشه اویسته ما هر شبیش شاید باشیم در آینده ممکن بعد از 10 سال یا 20 سال 30 سال خدا خواهد انا زیادتر میشه خدا خواهد شما سرشویش میشد بچه‌ها و فرزندان و نوه‌های ما دوام میتن لیکن شما حال خدا عمرتون رو دراز کند 22 ساله هستید و حال 70 80 سال دیگه هم خیلی الهی که خدا کار کنید اکنون اینجا میگردیم ما هم یک رنگ برنامه اخبار یک نشانتی هم ها اینجا چی هست تامین اوزوخواری برای زمستون چی تیار کردید اینجا پامیدور زردو томат паста сок лубио бонкагӣ и ду сола хӯрокатон тайёр кардед на аз ҷиҳати бонкагӣ компот офарин ба шумо ин қисмашна ман барнома ахбор шудам раҳмат ба шумо ҷураҷон аз номи гурӯҳи ангуру ва боғ ташаккур барои ин қадар меҳнатотон ҷураҷон худо ба шумо баракат диҳад майлаш